Рафтем занак як мошин гирифтам охи. Ай рости? Бубинам мардакҷон, бубинем. Мошин аби куклай занак, куклай аби. Мошин хеле куклай 07 табин. Э ва! Ту ҳамира харид овардӣ? Ту ҳамира харид овардӣ? Э ту мардаки калпанге, нахо ки ма тара як пакет пул бутум ту бигирӣ бирви, бирви ту я 07 бихарӣ биёрӣ. Мардаки калпанге, ои давру замон да Опел харидесян, Мерседес харидесян, майли Мерседес, ақлан ту я Опел нахаридӣ бигирӣ биёрӣ, нахо ту ҳамиро бихарӣ бигирӣ биёрӣ. Э мардаки калпанге, калпанге умуман ку инами сари ту ку дар ҷош нестай. Ҳафти гузаштагиам ма тара ба сари холодильник рой кардам, рафти як холодильник инами қак хариди гирифтӣ овардӣ. Дар даруни вай ҳечи намехунҷа, бо болои ку хунукам намекунӣ ҳечира. Ба сари телевизор рой кардам, ту он рӯз рафти чӣ хари телевизор овардӣ. Охи мардум ҳоли тараққиёт кардасиян, плоски гузаштиян, ту рафти як телевизори Союз нери гирифтӣ овардӣ. Овардиам хеле, овардӣ. Обир палисос биёр гуфтам, ҷои вай ҷору хариди овардӣ ку. Ту мардаку интихоб куда наметонӣ умуман. Мефаҳми Амира, ту наметонӣ интихоб кардан. Фаҳмидӣ? Интихоб надорӣ мардак. Мефаҳми Амира, интихоб надорӣ. Ӯ чизоре ки ту интихоб мекунӣ ку, дар ҳамин қади кӯча парто ку саг ба рӯш намезгара. Як чизоре ту интихоб мекунӣ, умуман ҳеҷ кас ку дар кор нестай, ба кор намерава. Фаҳмидӣ? Ту умуман мардаку надорӣ, ҳамин интихоб куда наметонӣ. Интихоби ту сустай, суст. Мефаҳми Амира? О. Охи, дуруст мегӣ, рост мегӣ. Ҳо, ай куҷо фаҳмидӣ ки ман рост мегӯм? О, ин ҳами тура меинтихоб кардигим ку. Биё! Не ки дар роҳи калон хеле иҷдад кардум та. Иҷдад кардум, нишид бо иқдиги интизор шидум. Лато омадум. Омадӣ. Қанда тузам. Молам гуфтем мекунем. Оҳи. Биё, биё, ин ҳами хонаи мо. Ҳами ҷой. Биё. Раҳ кушодай, раҳ кушодай. Омадан гир. Ин ҳамиҷо хонаи хите? Ана ҳамиҷо хонаи хит. Ай байни ҳамаи ҳаму коргаро ма махсусан хата интихоб кардам. Барои чӣ? Барои чӣ? Барои ки қаду дурозай. Қаду дурозай, паҳлавон ҷусаи, ана кор чаққон чаққон карда метонӣ. Ай ӯҳдаи кор мероӣ. Раҳмат, раҳмат, дед, дед, раҳмат. Саломат бош. Аку ма ҳами хеле фикр кардам да. Ана фикр дуруст охи, дуруст мусфи. Ила, асбоби корит. Қуввати маро дора? Махсусан барои қаду басти худат ҷидо кардам, дасташам оҳанияй. Хай тарафаш оҳанай. Ана ки рафтем ҷои кор нишонтум та. Оҳо. Биё инҷо. Вай асбобу дар кор месанҷӣ, биё. Ани як кору наҷиқӣ. Мана нигаҳ кун. Ин тарафшо худам побел кардам. Не ки бачаҳо дига намемонанд, мегӯянд ака худат мусафед шудӣ. Рост мегӯям. Рост. Рост. Як коргар киро ку пулшо бите кор кунам мегӯям. Дуруст мегӯям. Ку ай ҳамиҷо сар ку. Ай куҷо? Ҳамиҷо. Уҷоро чақниша, ҳамиҷоро сар ку. Ин ҳамиҷо побел куниша? А, меша. Меша. Ҳа, ҳа. Ваҳ. Э бача. Я чӣ пурсум хафа намешӣ? Ҳами вақте ки ма туро ёфтум, киро кардум, рост раҳ мегаштӣ. Вале барои чӣ хел куловидеси? Гапот ҳар су рафт тозай. Гапои ма? Ҳа? Кудом сара ба қабшуку? Эҳе. Фарқ буя. Уф, гапа қапида намеша. Ана не ки хата қапида меша. Биё, ман меқапам ту побел кун. Не, мара нахам, пробор мекунам. Нағз, нағз. Мешава. Бачам, як чӣ пурсум? Бисёр хушрӯ побел кардозӣ. Хоки иҷиро мегирӣ, уҷ мебарӣ, хоки уҷро мегирӣ, иҷи меёрӣ. Бисёр побели хуб меша. Шудгори бузеб меша. Ҳами бачам, яке агар ту майли як нӯшидигии ӯ, як агар иштиҳод биёи ӯ як шиша арақ бинӯшӣ, кор карда метонӣ? Чӣ, мо мардак нестем? Хел бошу метонӣ. Кор кун, метонӣ. Метонам. Тонистеси. Бача. Бача, як чизи дига пурсум. Хай яке гуфта намеша пул зиёд трак шаваю. Арақ тез-тез галзам усфед ки арақ бизан қоғмашам. Майлиш, майлиш. Ҳам мегум ки яке агар пулут бисёртар шаваю, яке ду шиша арақ бихӯрӣ. Баъди ҳамам кор карда метонӣ. Ман чӣ? Метонам, конечно метонам. Метонам, ман ду шиша арақ бихӯрам. Метонам. Метонӣ? Нағз. Яке агар се шиша арақ бихӯрӣ чӣ? Ба кор карда метонӣ? Чанд шиша? Яке агар се шиша арақ бихӯрӣ, ба кор карда метонӣ? Чанд шиша? Се шиша. Се шиша арақ бихӯрӣ, ба кор карда метонӣ? Се шиша? Ҳа. О, ино кор карда тонистесам? И куҷо шида боши қадер кард? Ина саатам 12 шидесай, обед шид, афтоб гарм шид. Ман ай саҳарӣ омдам ба медӣ истодам. И бо ма ири ягон борам дидагӣ нестам. Ай куҷо мешиносум ша? Ассалому алайкум. Ва алайкум. Зафари? Гавҳарӣ? Ҳа. Не ки я чӣ дер мекардида? Так андак дер шид, бахшишда. Ҳа бача, я моши дар ами телефон гав мезанем, якум бошид ма туро дидестам. Нохо ки дасти холӣ биёӣ? Ақаллан як гул дар дастат ниёвардӣ? Гул? Ҳохи. Ҷавонаму ҷаҳон омадаям. Боби? Боби? Лабай. Ман файрод дорам, Боби. Лабай. Ассалому алайкум. Ва алайкум вассалом. Созем, Бобиҷон? Шукр, шукр. Мегум, Бобиҷон, ами як чӣ пурсум тона? Пурс. Мисол, ино шумо худтон одами умрдида. Сину солтон ба ҷое расидая. Агар вақте ки ҳамин бача қати духтар шинос шавад, духтар як моҳ ба телефон гап занад. Ман туро мегирам бигам. Ваъдаш кунӣ ки мегирам та тӯй мекунам, та хона мекунам, та зиндагӣ мекунам, қати бету наметонам. Ба Бобиҷон, якум рӯзи шиносоӣ ҳамин қати духтар, якум рӯзи вохӯрида, ҳамин дасти холӣ биёй, Боби, ҳамин чӣ хелай? О, ақлан дар дасташ бояд як гул биёру ку. Ҳумохи? Ҳовохи. Ина Бобинам гапи ма қати ризоя. Ҳамияй ҳамун бача? Ҳо, Боби. Э, бача, ту як дона ҳак гул намеёр. Ту бояд ки як даста гул меовардӣ. Ақлан як гул бояд боша. Дуруст, дуруст. Ба шарти вазъият дошта бошӣ, а? Иша маъқул. Ҳа, аки бечора ба шарте ки вазъият боша, шароит боша. Ҳар як дона гул дар кор бидохи, ту шароит надорӣ ки. Охи, фақат мара пули картишка пиёз додагиай. Кияй охидиш? Ки охи? Зану. Даф шаве, ай сарат монам картишкау пиёзу.